Ассалому алайкум бародарони азиз, акаҷону ва додарҷону, апаҷону, хуҳарҷону, ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Насиб боша имрӯз соати 22:00 ҷамъбасти бозӣ монад. Бозии рақами 20. 16 дона чипта ҳастай. Марҳамат бародаро, харидорӣ бошед. Харидорӣ кардан бигирем, успех кунем. Ҳамин рӯз насиб боша ҷамъбасти бозӣ монад. Ҳамагӣ 200 дона чиптай, 50 дона приз. Якта 100 ҳазора, якта 50 ҳазора, якта 20 ҳазора, якта 10 ҳазора, 10та 5 ҳазора, 10та 4 ҳазора, 10та 3 ҳазора, 10та 2.5 ҳазора, 6 донаи дигар 500 сомона. Касе ғолиб мешавад, дар вақти эфир дар шото мегзаронем. Бетараф намошед. Марҳамат. Ягон донаи чипта мегирему, вақте ки мона месанҷем, мумкин ҳамин ягон дона билет хати соҳиби 100 ҳазор рубле мешавад. Шакаҷон, ягон камбудии хонагира буд мекунӣ. хуш омадед. Сарбаланду хонобод бошед. лайка мезанему. Насиб боша бегаи эфир да медурем, чақчақ мекунем. Зинда бошед.